ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи рахштеҷе. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12та мошинои нав қабул кардем, ки через имо ватсап ба мо равон кардан барои фурӯхтан, барои реклама кардан, ки мошинҳо бе посредника ай соҳибошона ки худчон равон кардиян аз 4-5-6 ҳазор сомон сар мешавад. дӯстони азиз, ки мошино беҳади бад арзон ай. видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорем ва дар комментария нависем, ки ба шумо чӣ хеле мошинҳо дар кор ай. мо дар видеои оянда агар роӣ кунанд ҷудо карда ба шумо пешкаш карда мепартоем. дӯстон, агар шумо ҳамин хеле мошини фурӯшӣ ё ки хона, замин, квартира чизе ки барои реклама дорен, дар номерои имо ватсап роӣ кунед, дар видеои оянда реклама мекунем. курси имрӯза бошад 1000 бор баробар аст ба 154 сомонӣ. мо бошад навора сар мекунем. аз шумо хоҳиш мекунем, ки видеонавори моро дар имо ватсаптон подлиса кунед. хела кори хуб мешавад. марҳамат, рафтем. якум мошини фурӯшӣ. якум мошини фурӯшии имрӯзаи мо дӯстони азиз Daewoo Nubira 2 ҳастае, ки соли бароишаш 2002 солае, ки судишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. объём моториш 1.5 литри 16 дӯстони азиз, камасраф, яъне ки мошина фақат мегири ҳай мекунӣ, кам расход дорад. коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, кондитсионер дорад, кор мекунад. 4 дараш дӯстони азиз автоматически электропакетае, ки боло поён мешаванд. мошин 4та баллони миёнаи 100% ки барои ҳай кардан тайёр астае. фақат мегирен ҳай мекунен. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри ваҳдат фурӯхта мешавад бо нархи 12000 сомон, ки бо савдо ҳам мешавад, ки мошина ҳеҷ кар нестае ҳай кунад гуфтагия. дӯстони азиз, хай агар шумо дар кор бошад мехарен. нархаш 12000 сомоне, ки бо арзон ҳам мешавад ва вариантҳои алиши ҳам дорад. ба лӯбои мошинкати алиш мекунем. мегӯяд дӯстони азиз, хадо метавонед агар лӯбои навои мошинкати алиш каданӣ бошед, марҳамат, рақамошон дар поёни видео метавонед дигар маълумотша гирен. мегзарем ба дуюм мошини фурӯшӣ. дуюм мошини фурӯшии навбатии мо дӯстони азиз ВАЗ 2110 ҳастае, ки маладёжни кардагия. дӯстони азиз, соли бароишаш 2004 солае, ки судишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. объём моториш 1.6 инжекторае. коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. дӯстони азиз, 4та баллони нав, 4та дискои худчае, фарои нави замонави задагия. дӯстони азиз, 4 дар автоматически электропакета, аккумулятори нав задагия астае. баллоно 100% мегӯяд, ҳуҷҷатош то моҳи декабр. дӯстони азиз, монитор, задни камера ва самбуфер ҳамин хел чизо дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе фурӯхта мешавад бо нархи 16000 сомонӣ, ки бо арзонам мешавад, муомила мекунанд. номерои мошинам номерои зура 2110 ҳастае, ба номи худчае. рақамошон дар поёни видео дӯстони азиз метавонед дигар маълумотша гирен. мегзарем ба сеюм эълони имрӯза. сеюм эълони имрӯзаи мо дӯстони азиз трактори фурӯшӣ ҳастае, ки состоянияш беҳтарин аст. трактори T28 дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. қатиш комплект дорад, култиватсия дорад ва дорурезак дорад. дӯстони азиз, ва пахташинонак обши комплект қатишон метиҳанд, ки трактор ай ҷош заводид мешавад. состоянияш беҳтарин аст. баллоношам навай. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи абдураҳмони ҷомӣ фурӯхта мешавад бо нархи 38000 сомонӣ, ки бо савдо ҳам мешавад. алиш мешавад бо сечкаи 95 ё ки 96 ҳам хеле солокати алиш мекунем гуфтагиай. рақамошон аст тоқа имош кор мекунад. дӯстони азиз, дар ҳамин имошон занг мезанед, рақамошон мумкин ки кор накунад, фақат дар имо занг занед гуфтагиай. хоҳиш кардагиай, дар имошон ё ки менависен ё ки занг мезанед, қатишон гап мезанед, чақчақ мекунед, арзон карда метиҳанд ё ки алиш мекунед. марҳамат. чорум мошини фурӯшӣ. чорум мошини фурӯшии навбатии мо дӯстони азиз Opel Astra F ҳастае, ки седани аду бародаре, ки хоҳиш карда буданд, ки арзонша кофта монем. соли бароишаш 1994 солае, судишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. объём моториш 1.6 литрае. коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникае мегӯяд соҳибшон. 4та диска, 4та баллони миёна. мошина свети раднои сафед аст. дӯстони азиз, ручна фурӯхта мешавад. айни ҳол мошина қарор дорад дар шаҳри Панҷакент фурӯхта мешавад бо нархи 22000 сомонӣ, ки бо савдо ҳам мешавад. чӣ камбудӣ дорад дӯстони азиз, айхчон мепурсен. мошина срочно мегӯяд сум дар кора. рақамошон дар поёни видео метавонед маълумоти 100%ша гирен. марҳамат. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. панҷум мошини фурӯшии навбатии мо дӯстон Mercedes-Benz C-классае, ки соли бароишаш 1995 солае, ки судишвориш дизеле, объём моториш 2 литрае. коробкаш автоматаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстони азиз, мошин 4та диска, 4та баллони 60% дорад, ки
срочно фурӯхта мешавад ва яксола ҳуҷҷатшам ҳаста мегӯяд соҳибшон. айни ҳол мошини қарор дорад дар шаҳри хуҷанд фурӯхта мешавад бо нархи 35,000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад. кадомтон агар дар кор бошад рақамҳошон дар поёни видео мошина рафта мебинем ва савдои худона гап мезанем. бардорон агар шумо хеле мошинаи фурӯшӣ дошта бошед ки хона замин квартира барои реклама кардан дар номерои имо ватсап лекин дар видео оянда реклама мемонем. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. шашум мошини фурӯшӣ навбати мо дӯстони азиз Opel Astra ҷаст ки дар кузуфи караван аст. яду бардоре ки хоҳиш карда буданд. соли барои 1998 сол аст. фурӯш бензин газ дорад, кор мекунад. объем мотори 6 литра, коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хубӣ беҳтарин қарор дорад дӯстон. мошин 4 та балони нав дорад. ҳуҷҷатҳош то моҳи октябр хадавоиш нав карда мега. мотор 100%, коробка ҳастай, кондитсионер дорад, кор мекунад. додари пешаш электропакета дӯстони азиз даги пӯшидаги умуман надорад. дата камбудиш аст ки фақат ами бампери ақибу пеш камтарак мега кор дорад, мега полировка дар кора. хай кадомтон агар хоҳед мекунед дӯстони азиз. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Конибодом фурӯхта мешавад бо нархи 38,000 сомонӣ дӯстони азиз. чӣ хел арзонай, бо ҳамирам арзон мекунем кадоми харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар поёни видео дӯстони азиз. вариантҳои алифи ҳам дорад, метавонед дигар маълумоти пурраша гирем. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. ҳафтум мошини фурӯшӣ навбати мо дӯстони азиз Opel Astra F ҳастай, хачбекаи свети савза дӯстони азиз. соли бароишаш 1997 сол аст. фурӯш бензин газ дорад, кор мекунад. объем мотори 6 литра, коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хубӣ техникӣ қарор дорад. 4 та балони 70% дорад, 4 та калпак дӯстон. хаддавои шаста мошин задагӣ надорад. хай дигар маълумотша мегирем. вадоне срочно фурӯхта мешавад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе дар пойтахт. нархаш 26500 сомонӣ ки бо арзонам мешавад. кадоми харидори аниқай гуфтага занг зан ёки мошина бия бинаи пеш бо савдо ҳам мешавад дӯстони азиз. марҳамат, дигар маълумотша гирен. лайкотонам монед дареғ надорем ва видеонавори моро дар имо ватсаптон подлиса кунен. чӣ мошине ки дар кора дар комментариё нависен, номи мошина, солша ва то чанд сомона дар кора мо дар видео оянда кофта ёфта ёки ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. ҳаштум мошини фурӯшӣ имрӯзаи мо дӯстони азиз ВАЗ 2107 молодёжни ҳастай. соли бароишаш 1987 сол аст. фурӯш бензини холия, мошин газ надорад. объем моториш 1.5 литри простой, кам масраф дӯстон. коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мегӯяд соҳибшон. 4 та диска, 4 та балони 50%, салонош тоза дӯстони азиз. хай дигар маълумотша мегирен. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Исфара дӯстони азиз фурӯхта мешавад бо нархи 6000 сомонӣ ки бо кадоме ки харидори аниқай ягон сум дига мегзаранд. рақамҳошон дар поёни видео кадомтон агар дар кор бошад ки харида мебошад метавонед дигар маълумоти 100% гирем дӯстони азиз бошад. навора давом медиҳем. ай шумо хоҳиш мекунем ки то охираш тамошо кунем ва фикрҳои худтона дар комментариё нависед ки чӣ хел видео кардем мо. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. наҳум мошини фурӯшӣ навбати мо дӯстони азиз Opel Astra F аст ки дар кузуфи караван дӯстони азиз. соли бароишаш 1997 сол аст. фурӯш бензин газ дорад, кор мекунад. объем моториш 6 литра, коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хубӣ беҳтарин қарор дорад. 4 та дискаи рамашка, 4 та балони 70%, мошин 100% бе ягон камбудия. нашод ҳуҷҷат дигар хадавои ягон маълумот додагӣ нестанд. хай мегирен худтон. айни ҳол мошин қарор дорад дар шаҳри душанбе фурӯхта мешавад бо нархи 30,000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад. кадоме ки харидори аниқай гуфтага наличи сум дорад, ай 30,000 сомон бо савдо мекунем гуфтага. марҳамат, рақамҳошон дар поёни видео метавонед дигар маълумоти пурраша гирем дӯстон. бошад навора давом медиҳем. даҳум мошини фурӯшӣ. даҳум мошини фурӯшӣ навбати мо дӯстони азиз Daewoo Nexia ҳастае ки свети сафед 6 соли бароишаш 1996 сол аст. фурӯш бензин газ дорад, кор мекунад. объем моториш 6 литра, коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хубӣ техникӣ қарор дорад. 4 та дискаи худаш, 4 та балони миёна ки барои ҳай кардан мешавад ҳузирашда. мошина састяниш соза мега фақат мегири ҳай мекунӣ. маълумоташ рости гап кама дӯстони азиз маълумотша роӣ кардагӣ нестанд. нашод ҳуҷҷати чӯша ай худаш мепурсен. айни ҳол мошин қарор дорад дар шаҳри душанбе фурӯхта мешавад бо нархи
11000 сомонӣ ки бо арзонам мекунед, мумкин амина 10000 мегирем. кадомтон агар харидор бошед рақамҳошон дар поини видео занг занед ва маълумоти 100% гирем. Дӯстони азиз, видеои наворро меро хоҳиш мекунем ки поделиса кунед, фаромӯш накунед. 11 мошини фурӯшӣ. 11 мошини фурӯшии навбатӣ мо дӯстони азиз Opel Zafira ҳастае ки бардорон ки хоҳиш карда буданд. соли бароишаш 1999 сол аст. 34 бензин газ зурат кор мекунад. объем мотораш 6 литр, коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. 4 та балони нав, 4 та дискаи рамашка. мошин фақат як краска мекунем. мега агар хоҳед ами камтар краскаш уже хира шуда мега агар ки хоҳед мекунем хитон фурӯхта мешавад бо нархи 35000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. марҳамат, агар кадомтон харидор бошед срочно фурӯхта мешавад, арзонам мекунем мега метавонем ки дигар маълумоти праша занг зада гирем. дӯстони азиз, шумо метавонед ки мошинои худтона лабои намо дошта бошед барои реклама дар номерои имо ватсап барои ки мо ҳар рӯз реклама мемонем. мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ. 12 мошини фурӯшии навбатӣ дӯстони азиз Opel Astra F ҳастае ки соли бароишаш 1994 солай. 34 бензин газ зурат кор мекунад. объем мотораш 6 литр, коробкаш механикаи. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 та балони миёна, 4 та калпакҳои хича. дӯстони азиз мошин 100% мега бе ягон камбудия нашуд ҳуҷҷат и чизо ягон гап гуфтагӣ нестанд. дӯстони азиз фақат ҳамиқа маълумоти кам додагӣ ҳастанд. ҳай кадомтон агар мехарен дигар маълумотро мегирен. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе фурӯхта мешавад бо нархи 27500 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад. рақамҳошон дар поини видео метавонед дигар маълумотро дӯстони азиз айхчон гирем. ин буд 12 мошинои фурӯшии мо. агар шумо ҳам дошта бошед дар номерои имо ватсап роҳӣ кунед. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо бардорад.